салом ба кулли дӯстдорон ва ҳаводорони барномаи Хатсар. мувофиқ нақша мо ҳайати ҷудид тасмим гирифтем ки шуморо аз сафари як гурӯҳ сайёҳон ба мавзеи Зимчуруд ошно хоҳем кард. моро то охири барнома ҳамроҳ бошед. фасли тобистон фурсати муносибест барои сокинони кишвар ва сайёҳони дохилу хориҷ бобати анҷом додани сайру сайёҳат дар ҳар гӯшаву канори мамлакат. дар якҷоягӣ бо ширкати сайёҳии Амиртур тасмим гирифтем ки як гурӯҳ сайёҳонро ба дараи Зимчуруд оварда аз маконҳои сайёҳии ин мавзеъ шинос гардонем. айни ҳол иштирокчиёни хатсайри мазкур барои сафар омодагӣ дида миёни худ дар бораи ҷолибияти дараи Зимчуруд суҳбат мекунанд. сафари мо ба самти мавзеи сайёҳии Зимчуруд оғоз ёфт ва аз ҳар маконе ки гузар мекардем басо диданию ҷазоб буд ки роҳбалад вобаста ба таърих ва ҳолати воқеии маконҳои тамошошуда маълумот медод. масофаи роҳ дар масири шаҳри Душанбе то ноҳияи Варзоб тақрибан 30 километр буда пурра асфалтпӯш карда шудааст. табиат як омили муҳим бошад, истиқлолияти давлатии мо ки наздик ба 35 сол аст дар ин фазо тантана дорем, паҳлӯи дигарест ки ҳар нафар метавонад дар фазои сулҳу ваҳдат аз имконоти сайёҳии кишвар истифода бурда ҳамзамон рӯҳияи ватандӯстӣ ва ғурури миллии худро баланд бардорад. баъди убури чандин мавзеъҳои тамошобоб расидем ба мавзеи сайёҳии Зимчуруд ки боду ҳавои хелу форам атрофро фаро гирифта буд. роҳбалад ба иштирокчиёни хатсар пеш аз оғози сайёҳат аз шарту шароит ва имконоти ин мавзеъ маълумот медод. аз бас ки сайёҳати мо дар дараи Зимчуруд аз кӯҳ барои оғоз ёфт, роҳбалад чӣ тарз истифода бурдани чӯбдастро барои баромадан ба кӯҳ огоҳ менамуд. иштирокчиёни хатсайри мазкур роҳ сӯи дараи Зимчуруд ки макони сайёҳии он дар қисмати боло ҷойгир аст пеш гирифтанд.
دوستان گرامی، عین حال ما در موضع سیاحی زمچورود رسیدیم و در این مکان بعضی از سیاحان ما کمی استراحت می‌نمایند و بعداً به قله بلندترین این موضع می‌بریم. زمچورود هم از جهتی تاریخ و هم از جهتی فلورا و فاونا یکی از دره‌های بویترین به حساب می‌رود. در اینجا از روی تاریخ مردمی که در دهه زمچورود زندگی به سر میبرند این مردمی پنجکین سمرقند میباشند. از خود گفته‌های خود این مردم است. ما با این مردم زمچورود هم صحبت شده بودیم. اکنون امروز نقشه کردیم که به همین زمچورود با شهروندان جمهوری با مهمانان حاضر شویم که تا مردم تاجیکستان با این دره شناس شوند، استراحت کنند. این دره از روی تاریخ تقریبا 2000 سال تاریخ دارد. در اینجا زیاده از 7 مزارها هستند. یکی از این مزارها چشمه نوروز نام دارد که در آنجا تنها در وقت روزهای عید نوروز آب می‌براید. در وقت امارت بخارا در ظرف‌های نقرگین آب جمع می‌کردند مردم محل با سرگوش و دهان و محکم می‌کردند با بخارا روان می‌کردند. این هم یک شهادت آن است که این آب بسیار آب طبیعی تازه است. ما می‌دانیم که حاضر با تشبث جناب عالی محترم امام رحمان проблемаҳои пиряхоб, проблемаҳои оби нӯшокӣ бисёр дар сатҳи баландтарини ҷаҳон бардошта шудааст. ба ғайр аз ин худи номи зимчуруд ин аз номи минерали замч худи ҳамин дарёи зимчуруд ин дар боло минералҳои замч ҳастанд ба монанди намак ҳамин обҳои пиряхо шушта мебаранд ва ин дарёи зимчуруд пайдо кардааст, оби тоза дорад. ҳатто мардуми маҳал оби онро барои табобати даҳони кӯдакон истифода мебаранд. дар инҷо ба ғайр аз ин бисёр чормағзҳои дарахтҳои чормағз бисёр ҳастанд, дарахтҳои кӯҳнаи қадимаи чанор бисёр ҳастанд, дарахтҳои тути сафед бисёр аст. хулас як дараи бисёр манзараи зебо дорад. дараи земчуруд аз силсила дараҳои варзо буда дар наздикии душанбе ҷойгир шуда макони хубе барои истироҳат, сайру гашт ва кӯҳнавардӣ мебошад. мавқеи ҷуғрофӣ ва дастрасии земчуруд дар наздикии роҳи асосии варзоб пас аз деҳаи варзобкала ҷойгир аст. земчуруд 1338 метр болотар аз сатҳи баҳр ҷой гирифта бо ҳавои тоза ва ҳар гуна дарахтони мевадиҳанда аз дигар маконҳои сайёҳии диёрамон фарқ мекунад. дараи земчуруд макони мувофиқест барои гузарондани маҳфилҳои фарҳангӣ ба хусус баҳорон ки ин макон басо диданӣ мегардад. номи ман Амир, 12 сола мебошам ва ин мавзеъ бо боду ҳавои форамаш ба ман писанд омад. Табиати хело зебояш касро водор месозад ки боз ба ин ҷо биёяд. Ба дӯстони худ тавсия медиҳам ки ба дараи зимчуруд омада таассуроти хубе бардоранд. об ва чашмаҳои ин мавзеъ махсусан ба кӯдакон фоидаовар мебошад. Очень полезен для детей. земчуруд ба далели дастрас будан ба зебоии табиии миёни сокинони душанбе ва манотиқи дигар макони фароғат ва сайру гашт маҳсуб мешавад. ин мавзеъ сабзаю дарахтони зиёде дорад ки махсусан дар фасли тобистон ҳавои сарду форам инҷоро фаро гирифтааст.
варзоб бо иқлими салқини худ ба хусус дар зимчуруд машҳур буда онро як макони маъмулии фирор аз гармои тобистони душанбе медонанд. дара аз манзараҳои сабзу зебо, рудхонаҳои мусаффо, чашма ва кӯҳҳои сабзпӯш фаро гирифта шудааст. Всем привет, меня зовут Анас. салом, номи ман Анас. Имрӯз ман ба дараи Зимчуруд омадам ва ҳаминро бояд қайд кунам, ки ба ин табиати зебо бо ҳамроҳи оила ва дӯстон барои сайру саёҳат омадан хело ба маврид аст. Оби чашма ва ҷӯйборҳои ин ҷо тоза ва хело ширин мебошад ва тавсияи ман ба дигарон ин аст, ки ба фазои форам ва табиати нотакрори дараи Зимчуруд ташриф биёранд. И за это советую сюда прийти. иштирокчиёни хатсайри мазкур аз табиати дараи Зимчуруд бархурдор гардида, аз сайёҳати дараҳои хурду чашмаҳои ин макон истифода бурданд. маълум буд, ки сайру саёҳат ва кӯҳбарои ин макон барои ҳамагӣ лаззат дошт ва хоҳиши дубора ба ин ҷо омадан доранд. Мне очень понравилось, хоть я и впервые на этом походе. барои ман табиати ин мавзеъ хело ҳам писанд омад. саёҳати имрӯзаи мо дар дараи Зимчуруд иборат аз кӯҳбароӣ, тамошои дарёҳо, чашмаҳо ва ҳар гуна дарахтони мевадиҳанда буд, ки ба кас як ҳаловати тозаеро мебахшид. аз тамоми маконҳои ин мавзеъ роҳбалад ба мо маълумот дод ва якҷоя хӯрок пухта истеъмол намудем, ки бароямон хеле ҳам писанд омад. роҳбалади ширкат қайд кард, ки оби ин ҷо барои саломатӣ, махсусан барои кӯдакон, хеле фоидаовар аст ва тамоми микробро тоза мекунад. ман бо ҳамроҳи дӯстон ва аҳли оиламон имрӯз дар ин мавзеъи сайёҳӣ истироҳати хубе кардем. И отдыхать со своими друзьями и семьей. баъд аз сайру саёҳат, иштирокчиёни хатсайр қисме ба омода намудани хӯрок машғул шуда, бо ҳам басо самимию фароғатофар тановул менамуданду саёҳати имрӯзаро бо шавқ миёни ҳам қисса мекарданд. фазои муносиб, табиати форам, имконоти хуби саёҳӣ, тарки ин гуна мавзеъ барои иштирокдорон хело душвор буд. муҳимтар аз ҳама, дӯстони нав пайдо кардаву миёни ҳам табиати афзунгари диёрро васф карда дар беҳтарин маконҳо аксбардорӣ менамуданду ба ин васила дар ташвиқи мавзеъҳои саёҳӣ худро масъул медонистанд. ҳарчанд тарки ин мавзеъ душвор буд, вале иштирокдорони хатсайр бо ҷаҳони таассурот ва хотираҳои ширин аз ин мавзеъ рахт ба душанбе бастанд. ҳамагӣ шукргузору сипосманд буданд, ки чунин табиати зебо ва фазои муносиби саёҳӣ кишвари онҳо Тоҷикистон асту аз ин имконот ба хубӣ истифода мебаранд. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи хатсайр. барномаҳои дигари телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. Тоҷикистон ба пеш!